рамзи ҳақиқии футбол Криштиану Роналду карьераи нотакрорро гузаронда истодааст. ҳар моҳ ӯ як рекорди нав мезанад ва шумораи ҷоизаҳои ӯ бошад аз ҷоизаҳои баъзе дастаҳо бисёртар аст. Аммо дар давоми карьераи худ Роналду ба шикастҳои калон рӯбарӯ шудааст, ки бе онҳо Роналду ин қадар муваффақ намешуд. Ва ҳоло бошад мо лаҳзаҳои бадтарин ва шикастҳои бузурги Роналдуро ба хотир меорем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компания 1x мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. агар футболро хуб фаҳмид, то ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TOUCHFOOT соҳиби 6500 рубл шавед. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Евро 2004 финал Португалия Юнон. Роналду ба ғайр аз карьераи беҳамтои худ дар дастаҳо ҳамчунин метавонад бо натиҷаи хубаш дар мунтахаб фахр кунад. Хусусан соли 2016 Криштиану Роналду дар Евро бо мунтахабаш Португалия чемпион шуда буд. Ин ҷоиза барои Роналду хело арзиши калон дошт, зеро соли 2004 Роналду яке аз бадтарин лаҳзаҳои ҳаёташро аз сар гузаронид ва ин маҳз дар Евро рух дода буд. Мусобиқа дар худи Португалия доир мегардид ва бинобар ин мунтахаби Португалия фаворити асосӣ буд. Дар даста бисёре аз ситораҳои футбол бозӣ мекарданд ва Роналду 19 сола бошад яке аз умедҳои калони мухлисони португалӣ буд. Бозингари ҷавони Манчестер Юнайтед дар рафти мусобиқа хело хуб бозӣ мекард ва бо ҳунарнамоии хуби худ бо дастааш ба финали Евро баромад. Он ҷо Португалияро ҳангомаи асосии он мусобиқа мунтахаби Юнон интизор буд. Чунон ба назар мерасид ки аллакай Португалия чемпион мешавад. Состави хуб, майдони хонагӣ ва ҳариф бошад он қадар пурқувват не. Аммо юнониҳо намехостанд дар финал имкониятро аз даст диҳанд ва бо ҳисоби 1-0 ғалаба карданд. Роналду дар он бозӣ имконияти 100% голзаниро истифода кардан натавонист. Пас аз бозӣ Роналду дар шоҳидии мухлисон ва ҳамдастҳояш сахт гирья кард. 2 май соли 2007 Лигаи чемпионҳо полуфинал Милан Манчестер Юнайтед. Дар давоми 3 сол пас аз шикасти худ аз Юнон, Роналду ба яке аз ситораҳои асосии Аврупо табдил ёфт ва бо боварӣ бо Манчестер Юнайтед ба сӯи ғалаба дар Лигаи чемпионҳо ҳаракат мекард. ҳарчанд дар Премер Лига Манчестер Юнайтед чемпион шуд, аммо дар Лигаи чемпионҳо дастаро хотимаи дарднок мунтазим буд. Девҳои сур хело хуб ба пеш ҳаракат мекарданд ва ба полуфинали Лигаи чемпионҳо баромаданд, ки рақиби онҳо Милани пурқувват буд. Дар состави Милан Кака бозӣ мекард. Соли 2007 ӯ рақиби асосии Роналду барои гирифтани туби тиллоӣ буд ва рақобати онҳо дар Лигаи чемпионҳо бояд ба ин савол ҷавоб медод, ки дар Аврупо беҳтарин футболбози сол аст, Кака ё ин ки Криштиану Роналду. Натиҷаи бозӣ ба фоидаи Кака буд. Милан дар майдони худ МЮ-ро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. Ин дар ҳолест ки онҳо дар майдони Юнайтед бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрда буданд. ҳамин тавр Милан ба финал баромад. Кака бошад дар Олд Траффорд голи зеборо ба ҳадаф расонида буд. Роналдуро бошад ҳимоятгарони Милан пурра безарар карданд. Ин корро Ҷеннаро Гатузо анҷом дод. Чемпионати ҷаҳони соли 2014 Португалия аз гурӯҳаш набаромад. Дар чемпионати ҷаҳони соли 2014 Роналду ҳамчун суперситора буд. Ӯ капитан ва лидери мунтахаби Португалия ба ҳисоб мерафт. Дастаи ӯ состави хуб дошт ва гурӯҳ бо рақибон Германия, Гана ва Америка барои Португалия он қадар мушкил набуд. Ягона чизе ки мухлисони португалиро хавотир мекард, ин пеш аз чемпионати ҷаҳон дар Бразилия ҷароҳат бардоштани Роналду буд. Аммо Роналду ҳамаро ором карда гуфт ки барои мундиал 100% омода аст. Мо дастаи пурқувват дорем, ба худ боварӣ дорем. Фикр мекунам ки моро мусобиқаи хуб интизор аст, гуфт Роналду дар пресс-конференсия. Ман 100% омодаам, худро хуб ҳис мекунам. Мехоҳам ҷоми ҷаҳонро хуб паси сар кунам. Шумо оиди дард мепурсед? Ман ягон бозие нест ки дардро ҳис накунам. Ин як қисми кори ман аст, бо боварӣ гуфт Криштиану Роналду. Аммо боварии Роналду дар давоми бозиҳо камтар мешуд, зеро натиҷаи даста бад буд. Мунтахаби Португалия баъд аз шикаст бо ҳисоби 4-0 аз мунтахаби Германия барои набаромадан аз гурӯҳ наздик шуд ва дар бозии муҳимтарин зидди Америка мусовӣ карданд. Португалия ба таври ҳангомавӣ аз марҳилаи гурӯҳии ҷоми ҷаҳон 2014 набаромад. Роналду бошад гуфт ки мунтахаби ӯ аз ӯ вобастагӣ дорад ва ҳолати ӯ хуб набуд. 29 ноябри соли 2010 Ла Лига Барселона Реал Мадрид 5-0. Соли 2009 Роналду бо маблағи рекордии он вақт 93 миллион евро ба Реал Мадрид гузашт, ки онҷо 9 сезон бозӣ кард. Дар муддати ин вақт Роналду 15 ҷоиза ба даст овард, ки байни онҳо 2 ғалаба дар Ла Лига ва 4 ғалаба дар Лигаи чемпионҳост. Дар давоми 10 сол Роналду футболбози асосӣ дар таърихи Лигаи чемпионҳо шуд. Дар Ла Лига бо вуҷуди рекордҳо ва ғалабаҳо Роналду ҳамчунин ба шикастҳои дарднок дучор шудааст. Бояд гуфт ки Роналду дер ба фишори бозии Реал ва Барса одат кард ва дар 6 классикои аввалинаш ягон гол
гол зада натавонист, ки ин ба статистика бомбардери ӯ ҳамчун шикаст номнавис хоҳад шуд. Ба маҳз дар бозии зидди Барселона Роналдо ба аламовартарин бохти худ дар Испания рӯбарӯ шуд. 29 ноябри соли 2010 Реал зери роҳбарии Жозе Мourinho дар Камп Nou ба ҳарифи ашадии худ бо ҳисоби шармандавори 5-0 бой дод. Роналдо низ дар он бозӣ иштирок мекард, аммо танҳо бо тела додани Гвардиола ба хотири ҳама монд. Ин қариб ҷанги калонро дар майдон ба миён меовард. 16 апрели соли 2019 Лигаи Чемпионҳо даври якчорниҳоии Ювентус Аякс. Муддати тӯлонӣ дар давоми 9 мавсим дар Реал Криштиану Роналдо ситораи асосии Лигаи Чемпионҳо буд. Аммо пас аз тарки Реал, статистикаи нотакрори ӯ, ки 9 сол пай ҳам ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо баромада буд, аз байн рафт. Пеш аз оғози мавсим гузашта, Роналдо ба Ювентус гузашт бо умеди оне ки ҷоизаи нав ба даст орад ва дар Лигаи Чемпионҳо акнун бо дастаи нав ғолиб шавад. Аммо туриниҳо бо доштани Криштиану натавонистанд аз даври якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо болотар бароянд. Баҳори соли 2019 Ювентус зидди туҳфаи асосии Лигаи Чемпионҳо истодагарӣ карда натавонистанд. Аякси Эрик тен Хаг. Голландиҳо тамоми мавсим беҳтарин дастаҳои Аврупоро шикаст медоданд ва дар якчорфинали Лигаи Чемпионҳо зидди Ювентус низ ин корро карданд. Бозии якум дар Амстердам бо ҳисоби мусовии 1-1 анҷом ёфт. Чунон ба назар мерасид, ки Ювентус дар майдони худ Аяксро тору мор мекунад, аммо дар Турин ҳодиса тамоман бад шуд. Аякс аввалин шуда аз Роналдо гол сар дод ва роҳ афтода нашуда барои ғалаба кардан ба пеш ҳаракат кард. 10 дақиқа пеш аз танаффус меҳмонон бо кӯшиши Ван де Бек ҳисобро баробар карданд ва дар қисми дуюм бо зарбаи дақиқи Делих Ювентусро шикаст дода ба полуфинали Лигаи Чемпионҳо баромаданд. Дӯстон, ба ҳамин тамом. боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед, ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.